пас аз 6 моҳи кор дар Бритониё Фирдавс Баротови 29 сола ба ватан баргашт. Албатта, на ба хоҳиши худ. тибқи қонунҳои Бритониё, Фирдавс наметавонист дар ин кишвар беш аз 6 моҳ кор кунад. Сабзӣ шинондем, хишова кардем, чеснок хишова кардем, чеснок шинондем, капуст тамоми намудша шинондем, гулкарам, капусти ҳар хел чанд намудо шинондем. бо то омаданмона капустое чиндем, қариб ки ҳамаша. баъд сроки мо тамом ки шуд, мо ҷавоб додам. даврае ки мо рафтем, ва ёда одам бисёр дар кор буд, ҳам давраи мода, аммо фақат ному фамилия, паспорт, аз инведе месидумис гирифтан, справка, ҳамин чизоя пурсидан, дигар давоми анкетаева чӣ хел пур кардан, ҳамаша худошон кардан мода. Фирдавс аз кор дар Бритониё таъриф мекунад. мегӯяд, дар муқоиса бо Русия кор дар Бритониё бартарӣ дорад, вале дар ин кишвар низ бемушкил нест. маош гӯем, маошда ягон вақт фреб накардиян. фарқ Россия хело фарқ дорад. там кор кардан дар онҷо беҳад савукай. маошам хубай, ай Россиям хубай. фақат гандагиш ҳамин ки 6 моҳ. 6 моҳда ин пакриватуш ками дар камай. расходи мо аз инҷа расход мекунем, виза мегирем, раҳпулӣ мекунем, ин калона. ашоти худут ҳамаш ашоти худи одам мешавад, то 20 000 сомона расход мешавад. Фирдавс тариқи як шабакаи ҷалби кор ба Бритониё рафтааст, дар ҳоле ки ҳамакнун аз тариқи хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон сафар ва кор дар Бритониё роҳандозӣ шудааст. тибқи шартномаи басташуда мо эълон додем барои шаҳрвандон ки хоҳиши корро ба Великобритания доранд. дар натиҷаи ба қайдгирии шаҳрвандон зиёда аз 1000 нафар муроҷиат карданд ки мо онҳоро ном ба ном сабти ном кардем дар базаҳои марказа мо. пас аз ҷониби ширкати Профорс коршиносон даъват шуда ба шаҳрвандоне ки хоҳиши кор доштанд ба онҳо суҳбати телефонӣ гузаронданд. мақсади суҳбат буд гирифтани имтиҳони забони англисӣ. аз натиҷаи якум гурӯҳе ки ваё бо телефонӣ суҳбат карданд зиёда ба 500 нафар 244 нафар интихоб карда шуд ҳамчун гурӯҳи аввал барои даъвати кор. пас аз хориҷ шудани Бритониё аз Иттиҳодияи Аврупо, ниёз ба нерӯи корӣ дар ин кишвар афзудааст. махсусан дар бахши кишоварзӣ, Бритониё ба нерӯи кории арзон ниёз дорад. агар фарз кардем як поляк дар Аврупо кор мекард, дар Бритониё кор мекард, ба ягон мушкилӣ надошт, фарз кардем 1000 евро мегирифт, оле барои кор кардан аз поляк дар Британия 1000 евро не бояд ки кордиҳанда зиёда аз 1500 евро сарф кунад. дар ин ҳолат корҷоёни Осиёи марказӣ нисбатан арзон кор мекунанд. ин ҳам аз тарафи иқтисодиёт, ҳам аз тарафи расмиёт ниҳоят осонтар аст. Шуҳрат Латипов бовар дорад ки дар тӯли 5 соли оянда на Бритониё ва на дигар кишварҳои Аврупо наметавонанд барои ҷалби бештари муҳоҷирон бо Русия рақобат кунанд. забт кардани ё фарогирифтани дигар бозорҳои корӣ маънои онро надорад ки пагоҳ ҳамаи муҳоҷирони мо аз Русия вобастагиашон кам мешавад ё ба Русия рафтанашон кам мешавад. барои он ки муҳоҷирои мо аксаран дар Русия ҳастанд. ҳоло Фирдавс Баротов умед дорад ки соли оянда низ ба муҳоҷирати корӣ ба Бритониё равад.